ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯшии имрӯзамон дар рӯ ба рӯи моҳи нав ҷойгир мебошад. ноҳияи Сино. Аз ин тараф сирк, аз ин тараф бошад профсоюз ва автовокзал, дар инҷо бозорчаи моҳи нав ва аз ин тараф 32 микрорайон. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар манҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бино аз 18 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 12 ошонаш ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем. рафт. дар бино дӯстони азиз сета лифт аст ва дута ҷои зинапоя. ин дуюм ҷои зинапоя. марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. Сехонагаи пурра мебошад дӯстони азиз, бо масоҳати 144 метри квадратӣ дар 12 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 18 ошона иборат мебошад дӯстони азиз. дар назди роҳи калон ҷойгир аст. трезои хонаам роҳи калонро нигоҳ мекунанд. минтақаи беҳтарин мебошад. рӯ ба рӯи моҳи нав ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, бохчаи кӯдакона, масҷид, бозорча ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунед. дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, як роҳрави калон аст, коридори калон. дар инҷо ҳамон ҳоҷатхона, ошхона ва дар инҷо бошад боз 3 ҳуҷраи дигар. ҳамон дӯстони азиз, ҳамоми калон мебошад. метавонед дар инҷо ҳоҷатхонаам часпонед. ин бошад ҳоҷатхона. дар инҷо ошхона дӯстони азиз. дар дохили ошхона боз теғзона ҳаст. ва трезои хона чӣ хеле гуфтем роҳи калонро нигоҳ мекунед. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо дуюм ҳуҷра. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. масоҳати хона калон аст. 144 метри квадратӣ мебошад дӯстони гиромӣ. барои ҳамин ҳар як ҳуҷраям масоҳатош калон аст. ва дар дохили ин ҳуҷра дӯстони гиромӣ боз як ҳуҷрачаи иловагӣ ҳаст, ки инро метавонед ба ҳоҷатхона бо ҳамоми дохилӣ табдил диҳед. инҷо албатта ки аз тарафи ширкати сохтмонӣ ҳамаш треза карда мешавад дӯстони азиз. панорамаи трезаҳо мешавад ва ин манзараи зеборо бинед. чӣ қадар манзараи зебо. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи хона бошад дӯстони азиз $104,000, $1,40,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пешӣ дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин аввормон ба анҷом мерасад. раҳмати калом ки моро то охира тамошо кардем. хотир расо мекунем ки канали Дом Тиҷаӣ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.